салом арз медорем ба шумо тамошобинон ва ҳаводорони барномаҳои шабакаи Баҳористон. барномаи навбатии ифтихор аст. манзури шумо. чун ҳамешагӣ дар ин барнома мо кӯшиш мекунем нафаронеро даъват бикунем ки воқеан боиси ифтихори падару модар, боиси ифтихори мамлакати азизамон Тоҷикистон ҳастанд. ва имрӯз низ мо ду нафареро дар барнома даъват кардем ки дар илмҳои дақиқ, махсусан дар фанни математика дар зиёде аз олимпиадаҳои сатҳи ноҳиявӣ, шаҳрӣ ва байналмилалӣ ширкат намуданд ва парчамбардори Тоҷикистони азиз гаштанд. қаҳрамонони барномаи имрӯзаи мо ҳастанд хосиятбону ҷалилзода ва Анушервон Шерхонов. Шуморо хушомадед мегӯем. қаблан мехостем дар мавриди худ каме маълумот медиҳед ки чӣ гуна шуд ки шумо аз миёни ин қадар фанҳо махсусан фанни математикаро интихоб кардед? ман аз синни хурдсолиям хеле ба фанни математика шавқ доштам ва дар синфи чориям якум бор ман олимпиадаи мактабачагон рафтам, ки дар он ҷо ман ҷо нагирифтам. ба худам мақсад гузоштам ки дар оянда дар олимпиадаҳо иштирок карда ҷои намоянро ишғол кунам. барои он ки мақсад гузоред шумо, албатта ин мақсад бояд хуб хонеда аз бар бикунед ва баъдан дар олимпиадаҳо ширкат бикунед. қабл аз он ки мо аз олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ суҳбат бикунем, мехостем бифаҳмем ки дар олимпиадаи ноҳиявӣ ки соли 2018 баргузор гардид ва шумо дар он ҷо иштирок кардед, мехостем бифаҳмем ки дар он олимпиада чанд хонанда буд ва аз кадом ноҳияҳо буданд? дар олимпиада дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ гузашт, дар мактаби 8. дар он ҷо зиёда 50 нафар иштирок карданд ва ин якум олимпиада баъд аз ҳамин синфи чорӣ буд. Ман ҷои сеюмро гирифтам. аз худам ухарам боварӣ надоштам ки ҷой мегирам, неки гирифтам. шод шудед? ғайр аз ҳамин фанни математика боз ба кадом фанни дақиқ шумо таваҷҷӯҳ доред? боз ба фанни физика ва биология ман таваҷҷӯҳ доред? беҳтарин. хуб, акнун мехостем аз хосиятбону суол карда бошем ки шумо низ дар олимпиадаҳои ноҳиявӣ ва шаҳрӣ зиёд ширкат кардед. аввалан аз олимпиадаҳои сатҳи ноҳиявӣ мехостем суҳбат бикунем. дар кадом олимпиадаҳое буд ки шумо ширкат кардед, ҷой гирифтед ва ин боис шуд ки шумо дар минбаъда олимпиадаҳои сатҳи баланд ширкат кунед? ман якум бор олимпиадаи ноҳиявӣ 2018 ба иштирок кардам, лекин ҷо нагирифтам. боз ман кӯшиш кардам ки ба сатҳи дигар рафта ҷо гирам. ва қаблан мехостем аз олимпиадаҳои сатҳи ноҳиявиятон ба тамошобинони шабакаи Баҳористон маълумот диҳед. якум бор ман олимпиадаи ноҳиявӣ соли 2018 рафтам ки ҷои намоён нагирифтам. боз кӯшиш кардам ки ба сатҳои баланд равам, аз ҷумҳурӣ берун олимпиада ба иштирок карда сазовори ҷои намоён гардам. беҳтарин. олимпиадаҳои сатҳи ноҳиявӣ чӣ гуна буданд? сатҳи ноҳиявӣ хеле аввал хеле мушкил буданд. 2019 ба дар ноҳиявӣ ман сазовори ҷои сеюм гардам. фақат аз ноҳияи Исмоили Сомонӣ зиёда аз 50 нафар, аз мобайни ваё ман ҷои сеюм гирифтам. хосиятбону ҷалилзода ва Анушервон Шерхонов ба хурдсолии худ нигоҳ накарда тавонистанд аллакай мавқеи худро муайян кунанд. ин диплому ифтихорномаҳо маҳсули заҳмати қаҳрамонони мост. ғайр аз иштирок дар чунин олимпиадаҳо боз дар чорабиниҳои муассиса низ саҳми арзанда доранд. пиндори нек, гуфтори нек ва рафтори нек шиори қаҳрамонони барномаи мост. мақсади онҳо саҳм гузоштан дар ҷомеа ва намуна будан миёни дигар ҳамсолонашон аст. хосиятбону шумо соли 2019 дар шаҳри Алматои ҷумҳурии Қазоқистон дар олимпиада аз фанни математика ширкат кардед. мегуфтед ки дар он ҷо аз чанд давлат буд ва чанд нафар иштирокчӣ буд ва шумо ҷои чандумро гирифтед? дар моҳи марти соли 2019 ман бо ҳайати гурӯҳи хонандагон мактаби таҳсилоти миёнаи умумии 8 бо дастгирии директори маркази рушди истеъдодҳо Каримов Равшан ба олимпиадаи байналмилалии Жалдазбек дар Қазоқистон иштирок кардам. дар олимпиадаи мазкур хонандагони зиёда аз 10 давлати иттиҳоди мустақил буданд. дар он ҷо ман сазовори ҷои сеюм гардидам. хоб, ҷои якум ва дуюм ба иштирокчиёни кадом давлат муяссар гардид? якум дуюм
тоҷикистон гирифт. беҳтарин. Хуб, шумо барои чӣ ҷойи сеюма гирифтед? Мисол ё ки масъаларо хато кор кардед, ҳал кардед, ё ки чӣ буд? Камтар хато шуд. Барои ҳавай ман ба хатогӣ роҳ додам. вақте ки шумо дар ҳамин олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ ширкат мекунед, ба шумо мисол ё масъалаҳоро пешниҳод мекунанд, ягон нафар кӯмак намекунад? Кӯмак расондан мумкин нест ва ё нигоҳ мекунанд ҳар як шахс алоҳида шида кор мекунад. Ҳеҷ каба мумкин не кӯмак расонидан. ва инак тамошобинони азиз, аз Анушерон мехостем суол кунем ки шумо соли 2019 дар олимпиадаи байналмилалӣ ки дар шаҳри Ноидаи Ҳиндустон баргузор гардид иштирок кардед. То ҷое ки мо медонем боз мақоми сеюмро низ ба даст овардед. Ҳамин тавр? хуб, мегуфтед ки чӣ гуна пушти сар шуд ва аз миёни ин қадар иштирокчиён чӣ гуна шуморо интихоб карданд? пешаи олимпиада рафтан ман дар маркази ноҳияи рушди иззетҳои ноҳияи Шоҳмансур давоми 1 сол хондам ва омӯзгорон кӯшиш карданд ки то ин ки маро ба ин олимпиада равона кунанд. ин олимпиада аз 19 то 26 майи соли гузашта дар донишгоҳи эмити шаҳри Ноидаи ҷумҳурии Ҳиндустон доир гардид, ки дар он ҷо аз фанҳои математика, физика, биология ва химия иштирокчиён ширкат доштанд. дар он ҷо зиёда аз 15 давлат ва 500 нафар иштирок кард. хеле олимпиада қин буд, мушкил буд ва ман дар он ҷо кӯшиш кардам, ки ҷои сеюмро гирифтам. мегуфтед ки ба шумо барои иштирок дар ҳамин олимпиада кӣ бештар кӯмак кард? Маркази рушди истеъдодҳо саҳм гузошт ё ин ки муассисаи таҳсилотӣ ки шумо дар он таҳсил мекунед? ба фикри ман ки маркази рушд бештар кӯмак кард. барои чӣ? барои он ки дар муассисаи миёна чизҳои сатҳи байналмилалия мо гузашта наметавонем. ин чизҳоро танҳо дар маркази рушд метавонем. яъне маркази рушди истеъдодҳо танҳо барои омода намудани иштирокчиён дар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ аст ва аз кадом фане ки масалан бештар хонандагон таваҷҷӯҳ доранд метавонанд омода бишаванд дар он ҷо ва ширкат бикунанд. ҳамин тавр? саломат бошед. мақоми аввал ва мақоми дуюм насиби иштирокчиёни кадом давлат гардид дар ҳамин олимпиадае ки дар Ҳиндустон дар шаҳри Ноида доир шуд? аз Тоҷикистон 27 нафар иштирок карданд ва ҷойҳои якум ва дуюмро Тоҷикистон ишғол кард. ва тамошобинони азиз, хосиятбону Ҷалилзода низ дар ҳамин олимпиадае ки дар шаҳри Ноидаи ҷумҳурии Ҳиндустон баргузор гардид иштирок намуд ва ин иштирокчии мо низ мақоми сеюмро ба даст овард ва мехостем бифаҳмем ки шумо чӣ гуна дар ин олимпиада роҳ ёфтед? ман низ дар маркази рушди истеъдодҳои ноҳияи Шоҳмансур хондам. бо тест моро интихоб карданд. пас аз интихоб моро ба шаҳри давлати Ҳиндустон шаҳри Ноида олимпиада роӣ карда буданд, ки дар он ҷо ман сазовори ҷои сеюм гардам. масъала ё ин ки мисоле ки ба шумо пешниҳод гардид чӣ гуна буд? душвор набуд? мисолҳо хеле душвор буданд. фикр кардем ва кор кардем, ки мисолҳоя ҳал карда ҷой гирем. дар оянда боз дар кадом олимпиадаҳо дар нақша аст ки шумо бояд ширкат бикунед? дар олимпиада Ҳиндустон ҳозир бо ҳаст 2020, Беларусия, Россия ва хеле бисёр олимпиадаҳо пеш ба. ман кӯшиш мекунам, ки низ дар олимпиадаҳои байналмилалӣ сазовори ҷои намоён гардам. хоб, Анушерон, аз олимпиадаҳои сатҳи шаҳрӣ мехостем бифаҳмем ки чӣ гуна буд ширкат кардед? яъне мисол ва масъалаҳое ки дар олимпиадаҳои сатҳи шаҳрӣ ҳастанд ё ки ноҳиявӣ аз байналмилалӣ чӣ фарқ доранд? байналмилалӣ тамоман дигар мебошад, барое ки дар байналмилалӣ мисолҳо хеле душвор буданд ва аз худи шахс вобаста дорад, ки агар кӯшиш кунӣ мисолҳо ҳал карда метавонӣ. беҳтарин. акнун мехостем бифаҳмем ки шумо маҳз фанни математикаро интихоб кардед. аз илмҳои дақиқ ин интихоби худи шумо буд ё интихоби падару модар? ин интихоби худам буд ва падару модарам маро дастгирӣ карданд. зид набуданд? зид набуданд. чӣ гуна дастгирӣ карданд? шуморо масалан раҳнамоӣ карданд ё ин ки ба маркази рушди истеъдодҳо худи падару модар шуморо бурданд ё ки худатон рафтед? ба маркази рушди истеъдодҳо маро ҳамсинфам гуфт Ҷалилзода Хосиятбону раҳнамо кард. ва пеш аз маркази рушд ман мехондам алгебра, не ки дар он ҷо сатҳи байналмилалӣ набуд.
дар фикрам набуд ки ман дар чунин олимпиадаҳо иштирок мекунам ва ҷойҳои намоянро сазовор мегардам. саломат бошед. Хуб, ин суола мехостем боз аз хосиятбону бишунавем. Интихоби шумо чӣ гуна буд? Худатон интихоб кардед ё ки падару модар шуморо тавсия карданд? ман фани математикаро худам интихоб кардам, барое ки ин фани дақиқ мебошад ва аз худ кардани дигар фанҳо хеле осон мегардонад ва ин фан хеле аҷоиб мебошад. Ман худам ба маркази рушди истеъдодҳо рафта тест борида гузаштам. Чӣ душворӣ дорад ин фани математика дар аввал? Дар аввал камтар душвор, тарзи кор кардан хеле душвор мебиёд, лекин вақте ки мефаҳмӣ, кор мекунӣ, хеле осон мегардад. ҳар як шахс дар зиндагӣ албатта як мақсаду мароми худро дорад ва дар оянда мехоҳад соҳибкасб шавад. ғайр аз оне ки шумо фани математикаро интихоб кардед, ихтисосе ки шумо дар оянда мехоҳед бо он фаъолият дошта бошед, ин кадом аст? Ман духтур мехоҳам шудан. Хеле кӯшиш мекунам барои ин ки духтур шавам. Ман фани математикаро интихоб кардам барои он ки ин фан барои ман дар оянда дар кор мебошад. Омӯзгори фани математика мехоҳам шудан ва ба хонандагон дарс диҳам ва хонандагонро ба сатҳи байналмилалӣ бардорам. яъне шумо кӯшиш мекунед ки мисли худатон хонандагонро аз нозукиҳои фани математика омӯзонеда ва омода бикунед онҳоро ба олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ. мо албатта дар оянда бовар дорем ки пешае ки шумо интихоб намудед дар ин ҷода муваффақ мешавед ва албатта ба халқу миллат хизматҳои шоён хоҳед кард. ташаккури зиёд барои иштирок ва дар охир мехостем бифаҳмем ки ба наврасон, ба нафароне ки мо шуморо тариқи шабакаи Баҳористон тамошо намуда истоданд чӣ гуфтанӣ ҳастед? Ба тамоми хонандагон хониши хубу аълоро орзумандам. Мегӯям ки ин барои шумо дар ояндатон дар кор мебошад ва касби хубро интихоб кунед ва ифтихори худ ва падару модар шавед. Ман ба тамошобинони Баҳористон гуфтаниам ки ҳама интихоби худ доранд ва фани дақиқ хеле ҷолиб мебошад ва дар оянда метавонанд муваффақ шаванд. Миннатдории худро ба омӯзгорои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 8 мерасонам, зеро онҳо бо ҳама нозукиё ба мо дарс медиҳанд ва ба онҳо гуфтаниам ташаккури зиёд. саломат бошед. имрӯз суҳбати мо бо наврасони фаъол, бо нафароне ки воқеан ҳам дар олимпиадаҳои сатҳи гуногун тавонистанд обрӯи худ, падару модар ва Тоҷикистони азизро муаррифӣ кунанд. қаҳрамонони барномаи имрӯзаи мо буданд хосиятбону Ҷалилзода ва Анушервон Шерхонов. шуморо бори дигар хушомадед мегӯем ба барномаи ифтихор. агар шумо низ дар чунин олимпиадаҳои сатҳи шаҳри ҷумҳуриявии байналмилалӣ ширкат намудед ва парчамбардори Тоҷикистони азизамон ҳастед, пас метавонед ба мо муроҷиат бикунед. суруғаи мо кӯчаи Шероз 31, телевизиони Баҳористон. телефон барои тамос 221 95 24. то барномаи баъдӣ тансиҳат ва сарбаланд бошед. хайр.